салом ба кулли дӯстон, ба кулли ҳамватанон. Ман як каналака тавсия метавонам барои шумо кози созӣ барои тамоми дӯстрӯяко, барои хоҳарако, барои додарако кози сози канали ютуб, албатта бо забони русӣ. Марҳамат, падарои бузургвор, модарои бузургвор, дар ҳамин канал ман тавсия метавонам подписатсия кунед. ҳам забони русиро ёд мегиранд фарзандотон, ҳам бозиҳои шавқовар, ҳам мақсад ки асос мо ҳамин забони русиро ёд бигирам. Барои ҳар яке мо шумо муҳим аст ки фарзандои мо шумо забони русиро ёд бигиранд. Кози созӣ барои шумо ана ман тавсия метавонам ин записакашонро бинед, чӣ қадар записакои хушрӯ доранд, замонавӣ доранд. Барои ҳар яке мо шумо и зарур аст ва лозим аст. албатта ки кӯдакои мо забони русиро ёд мегиранд. Ина ман канала тавсия метавонам барои ҳамаи тоҷику тоҷикистониён ва гуфти урсун нефарқуим Москва дигар давлатҳо метавонанд ки тамошо кунанд. Ин канали дунявӣ ай, албатта барои ҳама зарури ай. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Тавсияи ман барои ҳамаи шумо подписчикои азизам, дӯстои азизам, марҳамат бидороед, подписатсия кунед. бародари тоҷики худмонай, албатта мо бояд як мушем якдигариро дастгирӣ кунем. дастгириро фаромӯш намекунем, даромада подписатсия мекунем. ҳар яке шумо хоҳиш мекунам даромада подписатсия кунед. дар оянда ин бародара боло бурда ба арсаи байналмилалӣ ба дараҷаи олӣ барои мо расонем. боқӣ сарбаланду хонобод, паноҳи ҳар яки шумо ба худо.